Я дором Фарух. 1000 сомон метам видеообращение мекни мегуй Зебес Отамай. Зебес Отамай. Короче, да гапыш истода. Ассалому алейкум бародари азиз. Ами беномуси бедин ба пул маамара харидесам. Ина мардбачара лавзуш ҳаволай валои било қасам мегумуд. 40,000 руси роид мекуним. Бари апада мешини сторис мекуним меги Ҳоҷи Маъруф язнамай. Мешава. Ту тошту голубое ки дабартан ку ҳамҷинсои худат. Ора пул доди мисол ягон семьяшата да фурӯхтан. Ҳам ба Тоҷикистон мерам сразу язнат мешам. Ҳамин вақт худам ҳам ки бояд бирам. ҷонум дамиҷам омада гияд. Барои ҳамои беномуз. ҳамун видеое ки Фарух Хамхалӣ гуфти ҳамтари кади ҳамо очад намебинам. Девонарам бошум конченый девона нестам да. Аки мебахшен гап чап бисёр рафт, неке чем ай ҳар я западлора кофта ёфтана ҷон шагирифт. Зебес 3000 сомон Фарух тра ота гуфта ман аз тра $500 мегум, ки ман аз то ота мегум видео обращение мекунед, ой мекунед, ма мегирӣ.